тамошобинони гиромӣ, баъд аз тай намудани роҳҳои дароз мо расидем ба майдони гӯштингирии ҷамоати деҳоти Кангурти ноҳияи Темурмалик. ва албатта ки ин майдони гӯштингириро ҳамасола паҳлавонон ва мухлисони ин варзиши аҷдодӣ бесаброна мунтазир мешаванд. ва имрӯз 9 май ана ҳамон рӯзе ки паҳлавонону мухлисон интизор буданд фаро расид. чун мебинем ки тантана воқеан ҳам дар сатҳи олӣ қарор дорад ва майдони гӯштингирии ҷамоати деҳоти Кангурт паҳлавонону мухлисонро аз сартосари ҷумҳурӣ ва ҳатто берун аз Тоҷикистон ҷамъ овардааст. меравем аз наздик мебинем майдони гӯштингирӣ ва тантанаи ин майдони паҳлавониро. мусобиқаи анъанавии гӯштингирӣ дар ҷамоати деҳоти Кангурти ноҳияи Темурмалик солҳо боз ҳамчун яке аз майдонҳои хотирмону пуршукӯҳи мавсими гӯштингирӣ маъруфият пайдо кардааст. ҳамасола рӯзи 9 май ин гӯшаи зебоманзари диёр ба макони ҷамъ омадаи паҳлавонону ҳаводорони варзиши миллӣ табдил меёбад. имсол низ бо ташаббус ва дастгириҳои соҳибкорону шахсони саховатпешаи маҳаллӣ дар ҷамоати деҳоти Кангурт мусобиқаи бузурги гӯштингирӣ баргузор гардид. майдоне ки на танҳо рақобати паҳлавонон, балки эҳтиром ба суннатҳои миллӣ, арҷгузорӣ ба варзиши аҷдодӣ ва муттаҳидии мардумро боз ҳам бештар намуд. дар мусобиқаи имрӯза паҳлавонони шинохта аз тамоми манотиқи Тоҷикистон ба майдон баромаданд. ҳамзамон меҳмонон ва варзишгарон аз кишварҳои Узбекистон, Қазоқистон, Русия ва Эрон низ дар ин тантанаи варзишӣ ширкат варзида ба сабқатҳо ҳусну шаҳомати хуса бахшиданд. ҳаводорону дӯстдорони гӯштингирӣ низ аз гӯшаву канори Тоҷикистон ба ин майдон омада буданд, то рақобатҳои пуршуру ҳаяҷонбахши паҳлавононро аз наздик тамошо кунанд. ҷамъ омадани ин теъдоди зиёди мухлисон фазои мусобиқаро боз ҳам гармуҷӯшон намуда, майдони Кангуртро ба як ҷашнвораи воқеии варзишӣ табдил дода буд. майдони гӯштингирии ҷамоати деҳоти Кангурти ноҳияи Темурмаликро мухлисону паҳлавонон ба он хотир дӯст медоранд ки дар ин ҷо фазои кушод барои майдондорӣ кардан ва барои аз наздик тамошо кардани ин майдони гӯштингирӣ аст. ва инчунин ногуфта намонад ки тӯҳфаҳои арзишманд ҳам аз ҷониби дастандарткорони мусобиқа барои паҳлавонон гузошта мешавад. аз он ҷумла шумо бубинед ки бори аввал мо дар майдонҳои гӯштингирии ҷумҳурии Тоҷикистон дар як майдон 9 адад шоҳҷоиза мебинем. ин албатта ки як иқдоми рекордӣ ҳам ба ҳисоб меравад, зеро ки то ин дам мо чунин иқдомҳои барҷастаро дар ҳеҷ яке аз майдонҳо надида будем. 9 адад шоҳҷоизаи арзанда барои паҳлавонон ҷудо шудааст ва ҳар нафаре ки заҳмати арзанда мекашад, ҳунарнамоии барҷастаро дар майдони имрӯза нишон медиҳад, метавонад ки соҳиби автомашинаҳои сабукрав шавад. ҳар паҳлавоне ки вазнаш сабук аст, инчунин паҳлавонони сангинвазн ҳама имконият доранд ки ин шоҳҷоизаҳоро ба даст биёранд. ва албатта мо ҳам пайгир мешавем ки ин тӯҳфаҳои арзишманд насиби киҳо мешавад. пас шумо ҳам моро ҳамроҳ бошед. яке аз ҷолибтарин ва бесобиқатарин хусусиятҳои майдони имрӯза таъсиси 9 адад шоҳҷоиза барои паҳлавонони муваффақ ба ҳисоб мерафт. чунин иқдоми шоиста бори аввал аст ки дар майдонҳои гӯштингирии кишвар роҳандозӣ гардида таваҷҷӯҳи ҳамагонро ба худ ҷалб намуд. маҳз ҳамин ташаббуси наҷиб боис гардид ки рақобатҳо ранги дигар гирифта ҳар як паҳлавон барои ба даст овардани ғолибият бо иродаи қавӣ ва ҳунари баланд вориди майдон шавад. ин иқдом бозгӯи он аст ки таваҷҷӯҳ ба варзиши миллӣ ва қадршиносии паҳлавонон сол то сол бештар мегардад. тӯҳфаҳое ки дар ин ҷо соҳибкорон барои варзишгарон омода намуданд, 9 шоҳҷоиза ва дигар ҷоизаҳои хурд мавҷуд ҳастанд ки
ҳамаи варзишгарон метавонанд аз ин ҷо бо рӯҳияи баланди худшиносӣ, меҳаншиносӣ ба ноҳияҳои худ баргарданд. дар чорабини имрӯза мутахассисони сатҳи ҷумҳурӣ даъват гарданд. чорабинӣ аз субҳи содиқ оғоз гардида худ шоҳиди он ҳастем ки имрӯз бо ташкили чунин чорабинӣ мо тавонистем сокинони кишвари азизамон тоҷикистони соҳибистиқлолро ва хориҷонро ба ин чорабинӣ ҷалб кунем ва бо ин васила яке аз намудҳои миллии мардуми мо гӯштини миллӣ ки мебошад имрӯз бо баргузор намудани чунин чорабинӣ метавонем арзишҳои миллии худро боло бурда бошем. дар ҳақиқат дар ноҳияи Темурмалик чӣ хеле мебинед 9 та автомашина, 9 та шоҳҷоиза аст ки ин бисёр иқдоми хуб аст ва ҳамин соҳаи варзишро умуман гӯштини миллиро соҳибкорони ноҳияи Темурмалик ҳам бисёр як хубу самимӣ қабул кардаанд ҳамин риштаро ва соҳибкоронам дар риштаи гӯштини миллӣ бисёр завқу шавқ доранд ва ин анъанаи ниёгона хос медоранд. طبق анъанаи дерина оғози майдондорӣ аз рақобатҳои кӯдакону наврасон оғоз ёфт. наврасону хурдсолон бо рӯҳияи баланд, шавқу завқи беандоза ва орзуҳои калон вориди майдон шуда, ҳунару маҳорати худро дар назди мухлисон ба намоиш гузоштанд. ҳар як кӯдак бо умеди паҳлавонӣ номдор шудан, ҳифзи анъанаҳои миллӣ ва идомаи роҳи бузургони гӯштингирӣ ба ин варзиш рӯ овардааст. ҳузури онҳо дар чунин майдонҳои бузург нишон медиҳад ки мактаби гӯштингирии тоҷик ояндаи дурахшон дошта, насли нав бо муҳаббати зиёд роҳи паҳлавониро идома дода истодааст. бо гузашти вақт навбати ҳунарнамоии паҳлавонони соҳибтаҷриба ва шинохта низ фаро расед. ҳар кадоме бо мақсади ба даст овардани рохат барои муборизаҳои шоҳҷоиза ба майдон ворид шуда, талош мекарданд бо маҳорати баланд ва иродаи қавӣ миёни рақибон бартарӣ пайдо намоянд. ҳузури паҳлавонони маъруф аз Тоҷикистону Узбекистон, Қазоқистон ва Русия ба мусобиқа шаҳомати хос бахшед. чеҳраҳои шинохтаи майдони гӯштингирӣ чун Шакар Мамад Мирмамадов, Шариф Назғиев, Субҳиддин Халилзода, Ёсин Бобокалонов, Наврӯз Каримзод, Зоҳид Ҳусайнов, Муҳаммад Карим Хуррамов, Ҷасур Худойназаров, Ҳусейн Халмурзаев ва Ибрагим Китиев ба рақобатҳои ҷолибу тамошобоб майдони имрӯзаро боз ҳам рангину хотирмон гардониданд. فضای تاجیکستان رو همچون یک مهمان از ایران چگونه دریافته؟ بسیار خوب، بسیار مهربان. این به خاطر مناسبت‌های فرهنگی، به خاطر همزبان بودن و به خاطر پرزیدنت‌های مهربانی که دو کشور دارند و با هم دوست هستند باعث شده که این دو کشور هر روز به هم نزدیکتر شوند. در چنین میدان‌های بزرگی گوشتنگیری نه تنها هنرنمایی پهلوانان بلکه حضور پدران و بزرگسالانی که با افتخار رقابت فرزندان خود را از نزدیک تماشا می‌کنند دقت هر بیننده را به خود جلب می‌سازد. قدردانی سابقه‌داران، ورزشکاران صاحبنام و چهره‌های امیدبخش کشور یکی از لحظه‌های جالب و خاطرمون میدان گوشتنگیری جماعت دهات کانگورت ناحیه تیمورملک به حساب می‌رفت. این اقدام شایسته نسبت به نفران عملی گردید که سال‌های زیاد برای معرفی تاجیکستان در عرصه‌های بین‌المللی سهم نظر است گذاشته در رشد گوشتنگیری و گوشتن جدا خدمات‌های ارزنده انجام دادند.
ҳамзамон ҷавонони боистеъдоде ки имрӯз роҳи пурифтихори варзишро идома медиҳанд аз таваҷҷуҳу дастгирии соҳибкорону шахсони саховатпеша бенасиб намонданд. аз ҷумла ҷудокорбонуи муваффақи тоҷик Мадина Қурбонзода ва ҷудокори ҷавону умедбахш Лоиқ Қутбуддинов ки дар душанбе Гранд-слам 2026 соҳиби нишони биринҷӣ гардида буд, аз ҷониби дастандарткорони мусобиқа бо автомошинаҳои сабукрав қадрдонӣ шуданд. чунин таваҷҷуҳ ва эҳтиром нисбат ба варзишгарон бозгӯи он аст ки заҳмату дастовардҳои фарзандони миллат ҳамеша қадр гардида барои идомаи роҳ ба онҳо рӯҳу илҳоми тоза мебахшад. маро барои иштироки хубам дар мусобиқаи Гранд-слам душанбе шоҳҷоизаро туҳфа карданд ва хеле хушҳол шудам. дар оянда боз кӯшиш мекунам ки дар машқҳоро зиёд карда дар мусобиқае ки сатҳи баландӣ иштирок карда дар он ҷо ҳам медалро ба даст орам. ҳамон машқҳоро зиёд карда истодам ки дар мусобиқае ки аз пеш омада истода рафта иштирок кунам медали тилларо ба даст орам. ҳамин тавр ҳунарнамоии диданиву ҷолиби паҳлавонон дар майдони имрӯза аз мадди назар дур намонд ва тадриҷан барои чеҳраҳое ки бо маҳорати баланду рақобатҳои тамошобоб таваҷҷуҳи мухлисонро ҷалб мекарданд шоҳҷоизаҳо эълон мегардиданд. аввалин шоҳҷоизаи майдони гӯштингирии ҷамоати деҳоти Кангурти ноҳияи Темурмалик ба номи Ёсин Бобокалонов гузошта шуд. барои рақобат кардан бо Муҳаммад Солеҳ Қувватов интихоб гардид. ин ду паҳлавони соҳибистеъдод барои ба даст овардани тӯҳфаи арзишманд муборизаи бисёр пуршиддат ва ҷолиб анҷом доданд. ҳарду бо иродаи қавӣ ва ҳаракатҳои зебои паҳлавонӣ талош мекарданд бартариро соҳиб шаванд. пас аз рақобати ҳаяҷоновар ниҳоят Ёсин Бобокалонов тавонист бо як усули зебо рақибро мағлуб намуда соҳиби аввалин шоҳҷоизаи майдон гардад. дар рақобати дигар барои соҳиб шудан ба яке аз шоҳҷоизаҳои майдони имрӯза Ҳайдар Саидкабирзода муқобили паҳлавони қазоқистонӣ Нурлихан вориди майдон гардид. ин қувозмоӣ низ хеле ҷолибу тамошобоб сурат гирифта ҳар ду паҳлавон кӯшиш мекарданд бо истифода ва таҷриба аз маҳорати худ ғолибиятро ба даст оранд. дар идомаи рақобат Ҳайдар Саидкабирзода бо як ҳунари воло ва усули зебои паҳлавонӣ рақибашро мағлуб намуда барандаи шоҳҷоизаи мусобиқа гардид. наврӯз Каримзод яке аз паҳлавононе буд ки бо ҳунарнамоии ҷолибу рақобатҳои пуршиддаташ дар майдони имрӯза диққати мухлисонро ба худ ҷалб намуд. ӯ дар муборизаҳо муқобили рақибони пурқувват бахусус паҳлавони кишвари Қазоқистон пирӯз гардида худро ҳамчун яке аз муддаёни асосии шоҳҷоиза муаррифӣ кард. бо дар назардошти ҳунари воло ва рақобатҳои диданӣ миёни Наврӯз Каримзод ва яке аз паҳлавонони соҳибтаҷриба аз Русия шоҳҷоизаи навбатӣ гузошта шуд. ин қувозмоӣ хеле ҷолиб, ҳаяҷоновар ва пуршиддат ҷараён гирифта ҳар ду паҳлавон то лаҳзаҳои охир барои ғолибият мубориза бурданд. дар анҷоми рақобат Наврӯз Каримзод бо истифода аз як усули зебои ҳалуки беруна рақибашро шикаст дода соҳиби тӯҳфаи арзишманди майдони имрӯза гардид. аз хурдсолӣ ёд дорам рӯзи 9 май ҳарсола дар ноҳияи Темурмалик деҳоти Кангур дар рӯзи ғалаба куштини калон мешуд ки дар хурди мухлисӣ ба Парвизу Фарух Собируфо меомадем ва хушбахтона имрӯз баъд аз
солҳои тӯлонӣ ман тавонистам дар ҳамин ноҳия ки зодаи ҳамин ноҳия ҳастам соҳиби шоҳҷоиза шавам ва бо 3 ҳарифи худ дастболо шудам. Як ҳарифи ман аз ҷумҳурии худамон буд, сеюм ҳарифи ман аз ҷумҳурии Қазоқистон Адилет буд ки як моҳ пеш маро дар ҷоми раиси шаҳр мағлуб карда буд ва имрӯзро тавонистам ҳалол мағлуб кунам ва барои шоҳҷоиза аз Федератсияи Русия Муҳаммадро шикаст додам ва соҳиби шоҳҷоиза шудам. Миннатдории худро ба мардуми ин деҳот ва ба ҳамаи мухлисон мерасонам ки имрӯз дар ин бо ҳавои тоза омада моро мухлисӣ карданд ки мо соҳиби шоҳҷоиза шудем. ин чорумин шоҳҷоизаи ман дар корнома аст ва дар соли 2026 аввалинаш аст ва боз дар пеш рӯзи 16 дар ҳамин ноҳияамон дар деҳоти Чилча гӯштини калон баргузор мегардад ва умедворам ҳаракат мекунам ки дар он ҷо ҳам соҳиби шоҳҷоиза шавам. миёни паҳлавонони сангинвазн аввалин шоҳҷоиза дар номи Шариф Назвиев ва паҳлавони маъруфи кишвари Узбекистон Муҳаммад Карим Хуррамов гузошта шуд. ин ду чеҳраи шинохтаи майдони гӯштингирӣ рақобати бисёр ҷолибу пуршиддатро пешкаши мухлисон намуданд. қувозмои онҳо наздики 10 дақиқа идома карда, ҳар ду паҳлавон бо маҳорати баланд ва иродаи қавӣ барои ба даст овардани ғолибият мубориза бурданд. бо вуҷуди талошҳои зиёди ҳарду ҷониб дар сабқат ғолиб муайян нагардид ва ин рақобат бо натиҷаи мусовӣ ба поён расид. дар ноҳияи Тимур-Малик дар асоси нақша чорабиниҳо бахшида ба наврӯзи байналмилалӣ аллакай дар 4 ҷамоат мусобиқаҳои калони гӯштингирӣ, футбол, волейбол, шашкаи шомот ва дигар намудҳои варзиш доир карда шуд ва чунин мусобиқаи калон инчунин дар ҷамоат деҳоти Чилча низ дар нақша гирифта шудааст ки дар ҳафтаи оянда баргузор мегардад ва мо метавонем дар ин чорабинӣ инчунин мусобиқаҳои футбол, волейбол, шашкаи шомот, баскетбол дар ташкилоти муассисаҳои таълимӣ байни наврасон, байни бонувон низ доир намуда бошем ва дар асоси нақша чорабиниҳо аллакай шумораи зиёди ҷавонон, наврасону аҳолӣ ба варзиш ҷалб гардиданд ва дар пеш моро чорабинии калони дигар рӯзи дави миллӣ интизор аст, рӯзи ҷаҳонии футбол интизор аст ва бахши ҷавонон варзиш ва ноҳияи Тимур-Малик низ омодагии хуб гирифтаанд ки ин чорабиниҳоро низ дар сатҳи баланд таҷрӣ намуда тавассути васоити ахбори омма инъикоси онро ба роҳ монанд. яке аз шоҳҷоизаҳои дигари майдони имрӯза дар номи паҳлавони маъруфи Узбекистон Зоҳид Ҳусайнов гузошта шуд. ӯ аз ҷумлаи паҳлавононест ки қариб дар ҳамаи майдонҳои бузурги гӯштингирии Тоҷикистон иштирок намуда, миёни мухлисон маҳбубияти зиёд дорад. барои рақобат кардан бо ин паҳлавони соҳибтаҷриба ҷавони умедбахш Парвиз Абдурраҳмонов ба майдон баромад. мухлисон аз ин қувозмои рақобати ҷолибро интизор буданд ва ҳар ду паҳлавон бо рӯҳияи баланд вориди майдон гардиданд. аммо ин сабқат дер идома наёфт. Зоҳид Ҳусайнов бо як партофти зебо ва ҳунари баланд рақибашро мағлуб намуда, соҳиби шоҳҷоиза автомашинаи сабукравии электромобил гардид. Tojikiston xalqiga va yurtboshiga ham biz o'zimiz yurtboshimizga katta rahmat aytamiz. Ikkita yurtboshimiz omon bo'lsin avvalambor. Mana shunday tinchlik, xotirjamlik. ман ҳамчун як паҳлавони меҳмон мехоҳам миннатдории худро ба тамоми мардуми шарифи Тоҷикистон ва дастандаркорони ин чорабинӣ баргузор гардида бирасонам. шудам ки имрӯз соҳиби шоҳҷоиза гаштам. хоҳони он ҳастем ки дар кишварҳоямон доимо оромиву субот бошад ва чунин чорабиниҳо зиёд гарданд. дар майдонҳои Тоҷикистон чандумин шоҳҷоизаро шумо ба дастовардаи ҳисоб кардагӣ? Juda ko'p akajon. бисёр, хеле бисёр. соле мешавад ки то 5 автомобил ҳам аз мусобиқаҳо ба даст меорам.
рақобати охирини майдони гӯштингирии ҷамоати деҳоти Кангурти ноҳияи Темурмалик миёни Шариф Назрӣ ва паҳлавони кишвари Ӯзбекистон Шоҳрух сурат гирифт. дар номи ин ду чеҳраи шинохта низ барои қадрдонии шоҳҷоиза автомашинаи сабукрав гузошта шуда буд, ки ба рақобат аҳамияти бештар бахшид. хуозмоӣ дар фазои бисёр ҳаяҷоновар оғоз ёфт ва Шариф Назриев дар фурсати кӯтоҳ бо як ҳаракати зебо рақибаашро душона ба замин оварда ғолибиятро соҳиб шуд. ҳамин тавр майдони бузурги гӯштингирии ҷамоати деҳоти Кангурти ноҳияи Темурмалик бо рақобатҳои хотирмон ҷамъбаст гардид ва барои мухлисону паҳлавонон хотироти зебои варзишӣ боқӣ гузошт.